салом дӯстои азиз, салому сипос бар кулли сарбозону афсароне ки барои ҳимояи марзу буми ватан ҷони худро дар иғма медоранд. рости тариқи видеонаворҳо аз ҳодисаҳое ки дар марзи тоҷикистону қирғизистон ба амал омада истодааст огаҳӣ дорем ва як ҷаҳон сипос бар кулли мардуми шарафманди тоҷик ва дар воқеъ ба онҳое ки дар ҳақиқат намехоҳанд ки хоре бар пои ин миллат халад ва ҳамеша баҳри оромиш ва сулҳу суботи ватани азизамон даст ба дуо ҳастанд. сипоси беандоза ба кулли сарбозону афсарон, ба кулли мақомотҳои қудратӣ ва ба сокинони ватандӯсти меҳан. ва бубинед, интифоқии мо, ин якдилии мо, ин бародарии мо, ин даст ба даст гирифтани мо кулли мардуми қирғизро дар ҳайрат оварду ҳамагон фаҳмидед аллакай дар ҷои худ тарк кардаанду нишастаанд. ҳатто дар тикток чунин наворе ҳам буд ки онҳо аз мардуми шарафманди як порчае аз навори мардуми шарафманди ванҷ ки сафар доранд ба самти ворух ва барои ҳимояи марзу буми ватан ҷони худро дар иғма медоранд, ҳамон порчае аз ҳамон наворро гузоштанд ва худ миёни худ гуфтанд ки оё мешавад ки бо чунин нафароне ки ҷони худро дар ҳимояи марзу буми ватан дар иғма медорад бо инҳо сар ба сар шуд. оё мешавад? бубинед, мегӯяд аз миёни кӯҳ ки ҳамагӣ дар он ҷо шояд бошад. дар он навор ҳамин гуна намоён аст ки шояд бошад 150 ё ин ки 200 хоҷагӣ, лекин мардуме ки дар он ҷо ҷамъ шудааст аз нафари ба синни балоғат расида то 70 сола ба фикрам зиёда аз 2000 аст. гуфтанд бубинед, аз 150 хоҷагӣ ки 2000 нафар омода аст барои ҳимояи марзу буми ватан, ҳеҷ вақт намешавад бо инҳо сар ба сар шуд. ҳамин тавр ҳам карданд. сарбозони мо ончунон ба фикрам дарси адабе доданд барояшон ки деҳотҳои худро тарк кардаву ҷониби ӯзбекистонро оварданд. буд чунин навор ҳам буд ки ҳамагӣ аз ҷӯйбор мепаранду аз сарҳад мепаранду то ин ки марзи қирғизистонро, марзи деҳаашонро не, балки марзи қирғизистонро бояд тарк кунанд ва ба самти кишвари ӯзбекистон гузаранд. ва инҳо ҳамон нафаронанд ки ҳамеша бо мардуми сарбаланди ворух даст ба гиребон буданд. гурда ки надоред, куҷо даъвои ҷанг мекунед? мавлонои бузург ҳам баҳри шумо гуфтааст, мардуми қирғиз. ҳазорон корвон рафтанду давдав, ҳанӯзам ин сагон доранду ав. даъво накунед. гурда ки надоред, бо мардуми тоҷдор даъво накунед. боқӣ бори дигар ба кулли сарбозону афсарон ва хосатан ба мардуми сарбаланди кишвари азизам тоҷикистони нозанин сипоси беандоза ва худо кунад ки на танҳо дар ин муноқиша
ва дар корҳои сулҳу суботам, дар ободии ҷомеа ҳам, дар пешравии илму фарҳангу маориф ҳам мо ҳамин гуна ба қавли рӯзҳо фаворит бошем. чӣ гунае ки дар ин муноқиша ҳам ҳамагон моро фаворит медонистанд, яъне аз мо боварии бештар доштанд. шавад ки дар пешравии дигар соҳаву ҷабҳаҳо ҳам ҳатто агар муноқиша ҳам бошад, мо комёб бошему мо шарафманду зафарманд бошем ва мо бозам мегӯям фаворит бошем. ва ба ҳар гапи он сагу сагбачаҳое ки худро бо ном тоҷик мегиранду дар шабакаҳои иҷтимоӣ баромадаанд, миллати моро мехоҳанд сарнагун созанд, мехоҳанд ҳамагонро гӯем ки бо роҳи каҷ, бо роҳи залолату гумроҳӣ даъват намоянд ва махсусан ба ҳамон тоҷиконе ки имрӯз аз дур нишаста дар дохили як ҳуҷрае ки ҳамагӣ ду дар ду аст, наметавонад аз дохили ҳамун берун биёяд. махсус ба ҳамонҳо мегӯям, баромада дар шабакаҳои иҷтимоӣ он гуна суҳбат мекунед ки гӯё ҳамагон ватаншона тарк кардаву рӯ биёранд ҷониби шумо. чаро дар ин дурӯза муноқишае ки миёни сарҳади тоҷикистону ӯзбекистон буд, шумо хаб будед? чаро як тани шумо набаромадед бар зидди қирғизистон ки сарчашмаи ин муноқишаро гирем ҳам агар гуноҳ аз онҳо сар зад? чаро натавонистед бароеду бигӯед ки ин кори кардаи шумо хато буд? чаро натавонистед? чаро ду рӯз аст ки дар эфир нестед? барое ки шумо аз садои тиру туфанг ончуноне метарсед ки биё оқибаташро нагӯям. дӯстони азиз, сарбозон, мардуми меҳнатқарини тоҷикистон ва мардуми шарафманди диёри азизам Тоҷикистон, худро эҳтиёт кунед ва ҳамеша дар мубориза бошед. мин ҷумла банда ки ҳар куҷо бошам, агар даъвате шавад, омодаам ва ҳамеша ҳамин гуна бошем ва ҳамеша бояд коре кунем ки натавонад нафаре пои нохалафи худро дохили ин ватан гузораду даъво аз оне кунад ки ҳафт пушташ наметавонист ин даъворо бикунад. боқӣ сарбаланду хонаободӣ насибатон бод. худо кунад ки ҳамеша сулҳу оромӣ ватани азизи моро дунболагир бошад. саломатӣ хоҳонам.